дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Деваштич санҷиши ахбороти оперативии оиди амалу рафтори шаҳрванд Мавлонов Ашраф Абдуҷалилович соли таваллудаш 1984 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ваҳдат деҳаи қалъаи Мирзобои ноҳияи Деваштич одати мардумфуребӣ доштани ӯро тасдиқ намуд. Шаҳрванда ваъда додам ки права карда метиҳам, лекин ин кор аз дасти ман намеояд. Ба мен роҳ гирифта ман ба манфиати худам сарф кардам. ин нафар ки 3 маротиба барои қаллобӣ суд шудааст, ин навбат низ аз одати бад дил канда натавонист. Худро бар дурӯғ корманди нуқтаи ба қайдгирии имтиҳонотии бозрасии давлатии автомобилӣ муаррифӣ намудан ва бо баҳонаи тайёр карда додани шаҳодатномаи ронандагӣ тасарруфи маблағи пулии корафтодагон аз 1870 сомонӣ то 5700 сомон шеваи маъмулии тақаллубкориҳост ки давоми моҳи январ ва феврал содир шудааст. Права грант я мегуфтам хондаги неман чихел права мегирам гон вай ман ҳал мекунам ҳамаша гуфт ҳамаш пулам гуфт гуфтам абвам писамчи гуфт худаш фамти гап зад маслиҳат кардам аввалда 5000 фисандам фам карташ бе суниш бад камеги кард гуфт ки бо 7000 диге фисанда суни бо нарисос пул кам гуфт ки бо ва 8000 холам да такси фисан ахуҷам суни бо дода пули чихели урус وای معرفی کردم کارگر افتادرام در خدمت چیز براسن عکس شدگی پگروز شما شنبه پگروز ولی گرام بید من روزی 20 یک شریکم کردی پنجشنبه آمده دیگه بود 1510 سوم پول داده دو ساعت میشه گفت بعد 3 ساعت گشتم گفت که کلام دوشنبه برافت استراحت برافت بود سونیتر میشه بعد یکم مرد کنکریت میشه مردک شد همین کتی براش باور کرد اشی بکن бо роҳи фиреб муаррифии ному насаби дурӯғӣ гумонбаршуда бо ҳар баҳона шиносоии тасодуфӣ бо одамонро ба манфиати худ истифода бурда маблағи пулӣ ба даст меовард. Масалан, ба ин ҷавонзан ки сокини шаҳри Конибодом аст, ваъдаи оиладорӣ намуда дар баробари маблағи пулӣ ва тиловориашро гирифтан, ҳамзамон бо сӯистифода аз боварӣ хешу табори ӯро низ фиреб додааст. Ман занима қабул мекунам. Гуфтам гуфтам дута фарзандам ҳаст. Хайр ман фарзандотам, фарзанди худам бо мебинам. در خانه خالم برام همه آیلامو که شناس شد مادرم که تیکه زد خطی تلفن خانه بچکنم دیدم به میرم سن یک روز خانه و رفته شنده اوزوکت تایی من رزمیر میگیرم اینجا تازهش نیست گفته اوزوکم گرفت سن همون روزی یکم روزی رفتگیش تلفنم گرفت که پرورکه میکنم که تلفن میکند یا نه تلفنم گرام برام بعد همون 3-4 روز شنده پولم که میکردی ساز گفت من کارخانه بودم اما یک شناسش فرسان من 300 سوم دستش به داده گفتم. милитсия далелҳои нави тақаллубкориҳои гумонбаршударо ошкору ба қайд мегирад ки айни ҳол 10 ҳолатро ташкил дода бошад ҳам шумораи ниҳоӣ нест. ҷабрдидаҳои ҷиноят аз шаҳру ноҳияҳои Деваштич, Спитамен, Масҷоҳу Конибодом гуфта мешаванд ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ бо гумонбаршуда Ашраф Мавлонов рӯбарӯ шуда ба доми фиреби ӯ афтоданд. ба маълумоти тафтишоти пешакӣ гумонбаршуда мунтазам ҷои зисташро иваз менамуд то ин ки корафтодагон суроғаашро пайдо накунанд. паси ҳар як мардумфуребӣ чанд нафар ноумед ва ризқи худро аз даст додааст. нисбати гумонбаршуда Ашраф Мавлонов бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гарда ҳар нафари аз кирдори ӯ зарар дида метавонад тариқи телефони боварӣ 6 22 22 занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳаллии зисти худ хабар диҳанд.